салому алейкум дӯстон, умедворам ки хуб ҳастед. Имрӯз тасмим намудем ки як пешниҳоди видеоӣ ба тамоми деҳқонони ватанӣ, яъне ба тамоми кишоварзон, ба тамоми соҳибкороне ки ба ин соҳаи сердаромад машғуланд, яъне сару кор доранд, алалхусус ба муҳтарам Саидмурод Давлатов ки ба ин соҳа сару кор доранд, расонам ки бисёр соҳаи сердаромад, бисёр тарзи дурусти парвариши қулфинайро дар Бритониё мо соли дуюм аст ки фаъолият дорем, кор мекунем дар ин ҷо, дар гармхонаҳои Бритониё. Бисёр истеҳсолоти хуб дорад, бениҳоят истеҳсолоти бешумор дорад. Аз ин лиҳоз мехостам ки дар ватан ҳам ин намуд, яъне ин намуди қулфинай ки пӯсти он ба кӯли фарқ дорад аз дигар намуди қулфинайҳо. Аз моҳи май сар намуда, аз моҳи май шурӯъ кардем то моҳи сентябр. Имрӯз 30 сентябр аст, соли ҷорӣ 30 сентябр 2023. ҳатто то октябру то ноябрам ҳамин ҷамъоварии қулфинай меравад, давом мекунад. хуб мешуд ки ин тарзи дурусти қулфинайпарвариро ба роҳ монем дар ватани азизамон. Бисёр хуб мешавад. Ин истеҳсолоти бисёр олидараҷа дорад, истеҳсолоти беҳисоб дорад. Дар фермаи мо дар Бритониё ба дигар давлатҳои Аврупо, ба Франсия, Нидерландия, Германия, Полша, ҳатто ба Латвия, Литва, дигар давлатҳорам истеҳсол мекунанд тариқи мошинҳои яхдондор. Албатта хуб дӯстон, бисёр хуб мешуд ки дар ин раванд шахсоне ки кору фаъолият доранд, шахсоне ки қувву тавоноӣ чунин парвариши қулфинайро доранд, яъне аз самти замин 1 метр 1 метр 20 сантиметр баландтар парвариш карда мешавад ва дар ҳолати тоза парвариш карда мешавад. Чуноне ки дар мо дида мешавад, қулфинайҳо дар замин кошта мешаванд. баъд аз 1 ё 2 бор ҷамъоварӣ кардан ё ин ки сеюм чинак чиндани ҳамон қулфинай метосад, дар замин аз байн меравад. ҳоло бинед ки 3 чинак куҷову 2 рӯз пас чинак куҷо. Мо имрӯз агар чиндем, қулфинаи ҷамъоварӣ кардем, имрӯз баъд аз 2 рӯзи дига бо ҷамъоварӣ мекунем. ҳамин тариқ дар 1 моҳ 10 маротиба, дар 3 моҳ 30 маротиба. ҳисоб кунед ки дар 5 моҳ 6 моҳ чанд маротиба мешавад. Беҳисоб маротиба мо қулфинайро ҷамъоварӣ мекунем. бисёр хуб мешавад ки деҳқонони мо бисёр аз ин соҳаи сердаромад баҳраманд шаванд. ва дигар саволу гузоришҳо бошад, ҳатман дар комментариҳо нависед. мо ба шумо ҷавоб мегӯем, ҳадди имкон ба саволҳои шумо посух медиҳем. агар дар комментариҳо ҷавоб дида натавонистем, ролики видеоӣ мекунем, ҳатман алоқа мебароем. бисёр хуб дӯстон, агар ин видеои ман ба кадоме фоида шуд, ё ин ки фоидабахш шуд, ё ин ки каме ҳам набошад такон дод, бисёр шодам дӯстон. зарраам набошад ватани ман ба 1 қадам, ба 10 қадам пеш равад, ман саҳмгузор бошам, бисёр шодам. хуб дӯстон, боқӣ дар амони Аллоҳ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.